умед назаров ва дилафрӯз бердиева сокинони шаҳри сарбанд баъди чанд соли зиндагии якҷоя бо сабаби пеш омадани муноқишаҳои оилавӣ аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. умед назаров бо ҳалномаи суди шаҳри сарбанд аз моҳи апрели соли 2015 ӯҳдадор мешавад ки барои таъминоти ду фарзанди ноболиғаш ҳар моҳ ба маблағи 240 сомонӣ алимент супорад. аммо назаров худсарона аз таъминоти фарзандони ноболиғаш даст мекашад. кош ки падари баномус боша, як маратиба фарзандош бохабар шавад ки чӣ мехӯрану чӣ мепӯшанд. шаванда назаров духтар тахил хронда пушонда фаҳмиди. ман шумо дар ягон тӣ наметам ба амед наше. назаров шумо маротибаи димаки тартиботи мурофиаи судиро вайрон кардед. барои шумо дуюм огоҳӣ таъин карда мешавад. дар ҳолати агар як маротиба ки тартиботи мурофиаи суди аз ҷои шумо вайрон карда мешавад, аз толори маҷлиси суди хориҷ карда парванда бе иштироки шумо баррасӣ карда мешавад. фаҳмо? ҳимоятгар хоҳиш мекунам зери ҳимояи хир тартиби мурофиаи судиро фаҳмонед. ҳамин тавр зиёда аз як сол мешавад ки умед назаров бо ҳар баҳона барои таъминоти фарзандони хурдсолаш ягон сомонӣ пардохт накардааст. дар натиҷа нисбати ӯ бо моддаи 177 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. шаванда назаров умед ба шумо сухани охирон дода мешавад. марҳамат. ман ба саволи ҳимоятгар эътироз дорам ва аз суд хоҳиш мекунам ки савол бардошта шавад. модарам ҳатто ба вай гуфтааст ки кӯдакат бемор аст, рафта дар беморхона хабар гир. баъди шунидани суханони модарам баромада рафтааст. то ҳол на хаташ буду на хабараш. чӣ қас афсата мегӯй? вақте ки нома худам модар шаванда назаров истироҳата ба ан гапа дур конам. шаванда назаров ин баҳс аз тарафи суди шаҳри сарбанд ҳал карда мешавад. шумо низ имкон доред шоҳиди ин ҷараён бошед. баррасии парвандаи ҷиноятӣ дар барномаи мурофиа. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. марҳамат чӣ? мурофиаи суди кушода эълон карда мешавад. баррасӣ карда мешавад парвандаи ҷиноятӣ нисбати назаров умед ҳайдарович ки бо моддаи 177 коди ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон айбдор дониста шудааст. шоҳид бердиева алима, шумо то оғози пурсиш аз толори маҷлисгоҳи судӣ берун карда мешавад. хоҳиш менамоям интизор шавед. раиси кунанда тағозода абдуқаҳҳор саидмурод, котиби маҷлиси судӣ самадзода даврон, айбдоркунандаи давлатӣ саъдизода хуршед, судшаванда умед назаров, ҳимоятгар саидзода бахтиёр, ҷабрдида дилафрӯз бердиева, пристави суд маҳмадулло сафарзода, шоҳид ҳалима бердиева. суд шахсияти судшавандаро муайян менамояд. судшаванда хоҳиш менамоям аз ҷо бархезед. насаб, ном, номи падар. назаров умед ҳайдарович. рӯз, моҳ, соли таваллуд. 19 апрел соли 1985. ҷои таваллуд. шаҳри сарбанд. миллат. тоҷик. таҳсилот. миёна. вазъи оилавӣ. муҷаррад соҳиб ду фарзанд. ҷои кор. муаққатан бекор. ҷои истиқомат. шаҳри сарбанд, ҷамоат деҳоти гулистон, деҳаи ҳаёти нав. шаванда назаров шумо пеш суд шудаед ё не? агар суд шуда бошед бо кадом моддаи коди ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон? муҳтарам суд пеш суд нашудам ва дог судӣ низ надорам. шаванда назаров умед ба шумо аз ҷониби мақомоти прокуратура фикри айбдорӣ супорида шудааст ё не? агар супорида шуда бошад кадом вақт? бале муҳтарам суд тақрибан 15 рӯз пеш аз тарафи прокурор ба ман супорида шуда. дар асоси талаботи моддаи 63, 65, 67 ва 79 коди мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ба тарафҳо фаҳмонда мешаванд ки онҳо ҳуқуқ доранд ки ба ҳайати суд ё яке аз иштирокчиёни мурофиаи судӣ, яъне раискунандаи парванда, котиби маҷлиси судӣ, айбдоркунандаи давлатӣ ва ҳимоятгари судшаванда раддия баён намоянд. айбдоркунандаи давлатӣ, шумо ба ҳайати суд розиед ё нисбат ба ҳайати суд раддия баён доред? ба ҳайати суд розиам ва ягон раддия надорам.
ҷабрида бердиева дилафрӯз шумо ба ҳайати суд розиед ё раддия доред? ман ба ҳайати суд розиам, раддия надорам. ҳимоятгар саидзода бахтиёр, муҳтарам суд, ман ба ҳайати суд розиам, раддия надорам. сучаванда шумо ба ҳайати суд раддия доред ё не? бале муҳтарам суд розиам, раддия надорам. раддия надоред. суд ҳуқуқу дадории мурофиавии тарафҳоро мефаҳмонад. сучаванда шумо мувофиқи моддаи 47 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доред ки донед барои чӣ айбдор карда шудаед, ба айби ба шумо эълон карда шуда нишондод диҳед ё аз додани нишондод худдорӣ намоед. ҳуқуқ доред ки нусхаи қарор дар бораи ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан ва нусхаи фикри айбдорро гиред. дар мурофиаи судӣ бо забони модарӣ ва забони дигаре ки барои шумо фаҳмо аст нишондод диҳед. аз хизмати тарҷумон ройгон истифода баред. ҳуқуқ доред ки далел пешниҳод кунед, дархост ва раддия изҳор намоед. ҳуқуқ доред ки ҳимоятгар дошта бошед ва бо ҳимоятгари худ як ба як мулоқот кунед. ҳуқуқҳои мурофиавиятон ба шумо фаҳмост? ҳуқуқҳои мурофиавиам ба ман фаҳмост. марҳамат шинед. ҷабрида бердиева, хоҳиш мекунам аз ҷой бархезед. шумо ҳамчун ҷабрида дар мурофиаи судӣ мувофиқи моддаи 42 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доред ки далел пешниҳод кунед, дархост ва норозигӣ изҳор намоед, раддия баён намоед. ҳуқуқ доред ки бо забони модарӣ ва забони дигаре ки барои шумо фаҳмо аст нишондод диҳед, аз хизмати тарҷумон ройгон истифода баред. ҳуқуқ доред ки дар мурофиаи судӣ намоянда дошта бошед. шумо ҳуқуқ доред ки бо маводдаи парвандаи ҷиноятӣ шинос шуда аз он маълумотҳои заруриро барои худ рӯйнавис карда гиред. шумо ҳуқуқ доред ки аз болои амалҳои суд шикоят кунед. инчунин ҳуқуқ доред ки аз болои ҳукм, таъинот ва қарори суд шикоят кунед. нусхаи шикоят ва эътирозҳои пешниҳодшударо гиред ва нисбат ба он норизигии худро изҳор кунед. ҳуқуқҳои мурофиавӣ барои шумо фаҳмост? ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои мурофиавиам ба ман фаҳмост. марҳамат шинед. суд тафтишоти судиро эълон мекунад. барои баён намудани моҳияти айбдоркунӣ дар ҳаққи судшаванда Назаров Умед сухан ба айбдоркунаи давлатӣ дода мешавад. айбдоркунаи давлатӣ хоҳиш мекунам моҳияти нутқи айбдоркуниро эълон намоед. имрӯз мо баррасии парвандаи ҷиноятӣ нисбати Назаров Умед Ҳайдарович бо моддаи 177 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро оғоз намудем. аз ҷониби мақомоти тафтишоти пешакӣ Назаров Умед Ҳайдарович барои он айбдор дониста шудааст ки ӯ бо ҳалномаи суди шаҳри Сарбанд аз 16 апрели соли 2015 ӯҳдадор гардидааст ки барои таъминоти фарзандони хурдсоли худ Назаров Саидаҳмад Умедович соли тавлидаш 10 феврали соли 2012 ва Назарова Ситорамо Умедовна соли тавлидаш 15 марти соли 2014 ҳар моҳ ба тариқи устувор ба андозаи 120 сомонӣ ба ҳар як кӯдак аз 1 апрели соли 2015 сар карда то ба балоғат расиданашон ба фоидаи Бердӣ ва Дилафрӯз соли тавлидаш 4 августи соли 1990 сокини шаҳри Сарбанд ҷамоати деҳоти ваҳдат деҳаи Истиқбол алимент супурад. аммо Назаров Умед баъд қасдона яъне бидуни сабабҳои узурнок бештар аз 12 моҳ аз иҷрои қарори суд оид ба пардохти маблағ барои таъминоти фарзандони хурдсолаш ки синашон ба балоғат нарасидааст саркашӣ намудааст ва дар натиҷа ба Бердӣ ва Дилафрӯз зарари моддӣ ба маблағи 2880 сомон расондааст. бинобар ин нисбати ӯ бо моддаи 177 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда бо риояи талаботҳои кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тафтишоти пешакӣ гузаронда шуда. нисбаташ қарор дар бораи ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан ба сифати айбдоршаванда қабул карда шудааст ва пас аз тасдиқи фикри айбдоркунӣ парванда ба суд ирсол карда шудааст. муҳтарам суд, далелҳои айбдоркунанда ки айбдоркунандаи давлатӣ ба онҳо такя мекунад дар парванда ҷамъ оварда шудаанд ва дар вақти таҳқиқи далелҳо ман диққати иштирокчиёни мурофиаи судиро ба онҳо ҷалб менамоям. марҳамат шинед. сучаванда Назаров Умед, оё моҳияти айби эълоншуда ба шумо фаҳмост ва шумо худатонро дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 177 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷавобгарии ҷиноятиро барои бадқасдона саркашӣ кардан аз пардохти алимент пешбинӣ менамояд гунаҳгор ҳисоб мекунед ё не? ва мехоҳед ки дар мурофиаи судӣ муносибати худро бо айби ба шумо эълон карда шуда баён намоед. айби эълоншуда ба ман фаҳмост, аммо ман худамро гунаҳгор ҳисоб намекунам ва дар рафти мурофиаи судӣ ақидаи худро изҳор мекунам. марҳамат шинед. суд барои муайян намудани тартиби таҳқиқи далелҳо фикри иштирокчиёни мурофиаи судиро мепурсад. тараф айбдоркунандаи давлатӣ хоҳиш менамояд таклифи худро барои муайян намудани тартиби таҳқиқи далелҳо ба суд пешниҳод намояд. бинобар сабабе ки судшаванда Назаров Умед худро дар содир намудани ҷиноят дар моддаи 177 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор намеҳисобад
ман таклиф мекунам ки таҳқиқи далелҳо аз аввал аз ҷабрдида судшаванда ва баъдан шоҳидон шурӯъ карда шавад ва дар ҳамбастагӣ бо нишондоди онҳо ва дигар далелҳо ҷамъоварда шуда таҳқиқ карда шавад. ҷабрда Бердиева Дилафрӯз шумо таклиф доред ё не? ман таклифи айбдоркунандаи давлатиро дастгирӣ мекунам. ҳимоятгар Саидзода Бахтиёр. зерҳимояи ман барои додани нишондод дар маҷлиси судӣ омода мебошад. Аз ин рӯ ман таклиф мекунам ки таҳқиқи далелҳо аввал аз пурсиши зерҳимояи ман шурӯъ карда шавад, баъдан ҷабрида ва шоҳид пурсида шуда дар ҳамбастагии пурсиши онҳо далелҳои парванда таҳқиқ карда шавад. марҳамат шунед. Судшаванда Назаров умед шумо таклиф доред ё не? ман таклифи ҳимоятгарамро дастгирӣ мекунам. кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 80 уҳдадориҳои алиментдиҳии падару модар барои таъминоти фарзандони ноболиғ. банди 1 падару модар вазифа доранд ки фарзандони ноболиғи худро таъмин намоянд. тартибу шаклҳои таъминоти фарзандонро падару модар мустақилона муайян менамоянд. тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофиаи судӣ аз пурсиши судшаванда, ҷабрдида ва шоҳид шурӯъ карда мешавад ва дар ҳамбастагӣ бо нишондоди онҳо далелҳои дар қабати парванда ҷамъоварда шуда ва далелҳое аз ҷониби тарафҳо пешниҳод гардида таҳқиқ карда мешавад. Судшаванда Назаров умед хоҳиш мекунам аз ҷой бархезед. мувофиқи моддаи 311 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мурофиаи судӣ додани нишондод ё худдорӣ намудан аз додани нишондод ин ҳуқуқи мурофиавии шумо аст. хотиррасон менамам ки дар мурофиаи судӣ мумкин аст ки нишондодҳои додаи шумо ба муқобили шумо истифода бурда шавад. аз ин лиҳоз суд аз шумо мепурсад ки дар мурофиаи судӣ барои додани нишондод розӣ ҳастед ё не? ман розиам. ҳимоятгар Саидзода Бахтиёр хоҳиш менамоям пурсиши зеримояи худро оғоз намоед. назаров умед аз шумо хоҳиш карда мешавад ки оид ба зиндагии якҷояи худ бо ҷабрида шароити зиндагӣ сабаби напардохтани алимент ва умуман оид ба айбе ки нисбаи шумо эълон карда шудааст ба суд нишондод диҳед. дар таърихи 9 майи соли 2010 ман бо Бердиева Дилафрӯз оила барпо намуда акди никоҳи худро дар шӯъбаи ЗАГСи шаҳри Сарбанд ба таври қонунӣ ба расмият даровардем. аз зиндагии якҷоямон соҳиби 2 фарзанд шудем. ман ба федератсияи расӣ рафтам ва тақрибан 3 моҳ 4 моҳ пас ба ман модарам занг зада гуфт ки занат нопурсида аз хона баромада рафтааст. вақте ки хостам сабаби инро фаҳмам ба Бердиева занг задам. ӯ гоҳ маро гоҳ хоҳарамро гунаҳгор карда ва гоҳ модарамро ҳар намуд гапҳои қабеҳ мезад ва гунаҳгор мекард. аз ҳамин сабаб байни мо ҷанҷол шуд ва ман тариқи телефон ҷавоби ӯро додам, ҳолон ки ман ӯро пеш аз рафтанам гуфта будам ки беиҷозати ман аз хона набаро. ва вақте ки муҳтарам суд аз федератсияи Россия гашта омадам, дар байни мардумам ҳар гуна гапҳои носазо дар ҳаққи падару модари ман бисёр бо модараш гап зада гуфтиянд. ман мешундам ин овозҳоро. аз дида ба се фарқ бувад то ба шунида. вақте ки омадам тақрибан 2 ҳафта пас мара ба суди шаҳри Сарбанд даъват карданд. дар оҷа фаҳмидам ки айболои ма Бердиева аризаи шикоятӣ нависонда барои рӯёндани алимент ва мувофиқи таъиноти суди шаҳри Сарбанд ба ман ба ҳар як кӯдак ба маблағи 120 сомонӣ якҷоя 240 сомонӣ алимент таъин карда шуд. муҳтарам суд сабаби шароити алимент споридан надоштам. барои ҳамин қабл ман боз баргашта ба Россия рафтам. хай дар оҷа ҳама иҷода кор нест муҳтарам раис. вақте ки ман рафтам зимистон буд, ай ҳамин сабаб кор набуд ва дар оҷа бисёр монеаҳо мешуданд. ва вақте ки як ҷои кори тақрибан рӯзгузаронӣ ёфтам, ай ҳамҷа каме маблағ ҷамъ кардам, баргаштам омадам ба хона. баъд иҷа фаҳмидам ки бо мара ба прокуратураи шаҳри Сарбанд додиям ва аз прокуратураи шаҳри Сарбанд нисбати ман парвандаи ҷиноӣ кушода шуда буд. ман аз сабаби набудани шароит ҳамин маблағи алиментро пардохт накардам. инҳо мара гунаҳгор ҳисоб мекунанд. муҳтарам суд, ман гунаҳгор ҳисоб намекунам, барои ки ман шароити моддӣ надоштам. муҳтарам суд,
ҳимоятгар саидзода бахтиёр базир судшаванда савол дошта бошед, хоҳиш мекунам саволҳои худро иброз намед. назаров умед аъзои оилаи шумо аз чанд нафар иборат аст ва дар оилаи шумо чанд нафар кор мекунанд? аъзои оилаи мо аз 8 нафар иборатанд. дар онҳо 2 нафақахӯр падару модари бемори ман мебошанд ва бар замин ман як додари маъюб дорам ки маъюби гурӯҳи дуюм ки хӯрондану таъминоти кулли зиндагии ӯ низ дар гардани ман мебошад ва дар оила як нафар шахси коргар танҳо қувваи кори ман худам мебошад. дар ҳақиқат ман мехоҳам диққати шуморо ба он ҷалб намоям ки мувофиқи маълумотномаи ҷамоат ки ман онҳоро дастрас намудам, аъзои оилаи зерҳимоям дар ҳақиқат аз 8 нафар иборат аст ва зерҳимои ман ҳамчун сардори оила ба қайд гирифта шуда ягона коргар дар оила мебошад. инчунин мувофиқи маълумотномаи ҷамоат оилаи зерҳимои ман ҳамчун оилаи камҷузат ба қайд гирифта шудааст. муҳтарам суд, далелҳои зикрнамудаи ман дар ҳақиқат аз он шаҳодат медиҳад ки шароити оилавии зерҳимои ман вазин мебошад. марҳамат, савол бошад идома диҳед. ҳамин сабаби аз муроҷиат меҳнатӣ баргаштани шумо дар чист? сабаби аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштанам муҳтарам суд дар он буд ки дар он ҷо вақте ки маро депортатсия кардам ман дигар шароити истодан надоштам ва маҷбуран аз Федератсияи Россия хориҷ кардам. ман мехоҳам диққати шуморо ба он ҷалб намоям ки дар ҳақиқат сарчашмаи ягонаи даромад зерҳимои ман ин муҳоҷират меҳнатӣ буд ки ӯ аз он маҳрум гаштааст. ман аз далелҳои дастраснамудаи ман аз нусхаи шиносномаи хориҷии зерҳимои ман ки дар он ҷо дар сатри қайди қоидаҳои махсус муҳри хадамоти муҳоҷиратӣ Федератсияи Русия гузошта шудааст ки мувофиқи он мин баъд зерҳимои ман ба муддати 5 сол имконият ба Федератсия рафтан надорад. инчунин ба ҳамин монанд муҳтарам суд ман аз қарори суди ноҳияи набережни Федератсияи Русия дида мешавад ки бинобар аз ҷониби зерҳимои ман вайрон кардани қоидаҳои будубош дар Федератсияи Русия ӯро маҷбуран аз қаламрои Федератсия берун карданд. ба ғайр аз ин мувофиқи маълумотномаи шуғли аҳолии шаҳри Сарбанд ки дар он дида мешавад ки зерҳимои маро ҳамчун бекор ба қайд гирифтаанд, айни ҳол ӯ корҷӯй мебошад. далелҳои зикрнамудаи ман дар ҳақиқат аз он шаҳодат медиҳад ки зерҳимои ман бо сабабҳои узнок маблағи алиментро пардохт накардааст. хоҳиш мекунам ки далелҳои муайян ба парванда ҳамроҳ карда шавад. коти маҷлиси суди хоҳиш мекунам далелҳои пешниҳоднамудаи ҳимоятгарро ба ман диҳед. ҳимоятгар ба судшаванда савол доред дигар ё не? шумо бинобар надоштани шароити моддӣ маблағи алиментро наспурдед ҳа? бале муҳтарам. муҳтарам суд, ман ба саволи ҳимоятгар эътироз дорам ва аз суд хоҳиш мекунам ки савол бардошта шавад, зеро ки савол раҳнамокунанда мебошад. саволи ҳимоятгар бинобар сабаби раҳнамокунандар буданаш бардошта мешавад. ҳимоятгар Саидзода Бахтиёр, ман хоҳиш мекунам саволи худро ба тарафи дигар иброз намоед. ман дигар ба зерҳимоям савол надорам. марҳамат, шинед. айбдоркунандаи давлатии шумо ба судшаванда савол дошта бошед, марҳамат саволи худро пешниҳод намоед. судшаванда Назаров, шумо аз Федератсияи Россия бо худ чӣ қадар маблағ оварда будед? ё ин ки бо кадом тарзу усул онро ба Тоҷикистон интиқол дода будед аз Федератсияи Россия? ман бо худ каме маблағ доштам, онро ҳам барои хариди билет барои самолёт ва аз он камтари дигар монда буд ки дар тӯи бародарам сарф кардам. аз он ҷо ман маблағи но чиз оварда будам ки судшаванда Назаров, шумо дар кадом сана аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргаштед? моҳи майи 2016. судшаванда Назаров, шумо ягон автомашинаи шахсӣ доред ё ин ки ба ягон фаъолияти мусофиркашонӣ машғулед? ё аз ҳамин автомашина ягон даромад андоз медиҳед? муҳтарам суд, ман ягон автомашина надорам, ба мусофиркашониам машғул нестам ва ягон манбаи даромад нестам. ман муҳтарам суд ҳатто ронда наметавонам. марҳамат, идома диҳед. ман дар ҷавоби саволҳои ба судшаванда додаам мехоҳам далелҳои зеринро таҳқиқ намуда диққати шуморо ба онҳо ҷалб намоям ки марҳамат. судшаванда ҷавоб дод ки аз Федератсияи Россия бо худ маблағи ночиз овардааст. ман аз далелҳое ки ман дар даст дорам аз қабили расидҳои интиқоли бонкӣ
бонки эсхатаи шаҳри Сарбанд ки судшаванда Назаров ҳангоми дар Федератсияи Россия қарор доштанаш ба номи модараш Назарова Хайрнисо ба маблағи 200 000 рубли урусӣ интиқол додааст. баъди 15 рӯзи баргаштанаш, яъне санаи 26 майи соли 2016 ӯ бо ҳамроҳии модараш ин маблағҳоро аз бонк гирифта. дар ин вақт судшаванда аниқ медонист ки бо ҳалномаи суд бояд барои таъминоти фарзандонаш алимент супорад. ӯ имконияти пурра дошт ки алиментро ба пуррагӣ пардохт намояд. ба ғайр аз ин ӯ қайд намуд ки дар Тоҷикистон ягон сарчашмаи даромад надорад. ман аз далелҳои дигаре ки ман дар даст дорам, яъне шиносномаи техникии автомашинаи тамғаи хундаи Старекс рақами қайди давлатиаш 1727 AM03 ки дида мешавад ки аз соҳиби мулки он судшаванда Назаров мебошад. инчунин мувофиқи дигар далелҳо доштаи ман дида мешавад ки бо ҳамин автомашина Назаров ба фаъолияти мусофиркашонии самти шаҳри Сарбанд ва Қурғонтепа машғул мебошад ки ин иҷозатномаи аз хадамоти нақлиёти вилояти Хатлон буда гирифта дода шудааст нисбат ба судшаванда Назаров, ки аз рӯи ин фаъолияти мусофиркашонии судшаванда муддати 4 моҳ боз дар нозироти андози шаҳри Сарбанд андоз аз даромад ба маблағи 123 сомон метиҳад, ки инро маълумотномаи нозироти андози шаҳри Сарбанд таҳти рақами 125 дар маводҳо ҷамъоварда шудан таздиқ мекунад. метавонист ки ба пуррагии маблағҳои алименти фарзандонашро пардохт кунад, аммо ӯ пардохт накард. аз нафаси вай маҷӯ садои най. суд пурсиши ҷабрдидаро оғоз менамояд. ҷабрда Бердиёва Дилафрӯз хоҳиш мекунам аз ҷой бархезед. суд шахсияти шуморо муайян мекунад. хоҳиш менамоям насаб, номи падаратонро гӯед. Бердиёва Дилафрӯз Сатуровна. рӯз, моҳ, соли таваллуд? 4 августи соли 1990. ҷои таваллуд? шаҳри Сарбанд. миллат? тоҷик. маълумот? миёна. вазъи оилавӣ? муҷаррад, соҳиби 2 фарзанд. ҷои кор? хонашин. ҷои истиқомат? шаҳри Сарбанд, ҷамоати деҳоти ваҳдат, деҳаи истиқбол. ҷабда Бердиёва Дилафрӯз суд шуморо барои додани нишондоди бар дурӯғ дидау дониста саркашӣ кардан аз додани нишондод бо моддаи 351 352 Кодексի ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ мекунад. хоҳиш менамоянд дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. айбдоркунандаи давлатӣ бо назардошти он ки ҷабрида аз тарафи айбдоркунӣ мебошад, хоҳиш мекунам пурсиши ҷабридаро оғоз намоед. ҷабрида Бердиёва Дилафрӯз, шумо оиди ҳангоми зиндагониятон бо судшаванда Назаров сабаби ҷудо шудан ва сабабҳои напардохтани маблағҳои алимент аз ҷониби судшаванда Назаровро ба суд нишондод диҳед. аз зиндагӣ якҷоя мо соҳиби 2 фарзанд, як духтару як писар шудем. соли 2015 бошад аз шавҳарам ҷудо шудам. сабаби ҷудо шуданам дар он буд ки аз рӯзе ки ман келӣ шуда ба хонаи хуштоманам рафтам, маро хуштоманам дӯст намедошт. доим ки шавҳарам ба хона меомад, дар назди ӯ маро сиёҳ мекард. шавҳарам медонист ки модараш доим ба ман туҳмат мезанад, лекин доим маро сарзаниш мекард. ман ба ҳама ин тоқат кардам. вақте ки шавҳарам ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, хуштоманам муносибаташ бо ман дурушт буд. маро бо 2 кӯдаки хурдсолам аз хона пеш кард. ман дигар ҷои рафта надоштам. маҷбур шудам ба хонаи падару модари худам рафтам. бо сабабе ки зиндагии волидонам вазнин буд ва дар ягон ҷо кор намекардам, кӯдакам бемор шуд. ба ман пул лозим буд. ман бо ариза ба мақомоти ба суди шаҳри Сарбанд муроҷиат кардам. суди шаҳри Сарбанд бо ҳалномаи худ барои таъминоти фарзандонам аз судшаванда Назаров ба маблағи 120 сомонӣ баҳрои ҳар як кӯдакам муқаррар карданд. лекин намедонам аз чӣ сабаб буд судшаванда бар қасдона алименти фарзандонамро муддати 1 сол пардохт накард. ман боз маҷбур шуда ба мақомоти прокуратура бо ариза барои рӯёндани алимент муроҷиат кардам.
از شما احترامانه خواهش میکنم که نسبت سودشونده چاره اندیشید. айбдоркани дар давлати саидзода хуршед ба ҷабрида савол дошта бошед, марҳамат саволи худро пешниҳод дорад. ҷабрида аъзои оилаи волиданатон чанд нафар мебошад ва дар хонаи волиданатон кӣ кор мекунад? در اویلا ما 6 نفر زندگی میکنن، تنها پدرم کار میکند. бердӣ ва дилафрӯз ҳамин судшаванда назаров умед ягон маротиба барои дидорбинии фарзандонашон ба назди шумо омада буд ё не? مگه یک مرتبه به خانه ما آمده، لیکن در همان وقت فرزندم بیمار بود. من در بیمارخانه بستری بودم. مادرم حتی با وی گفته است که کودکت بیمار است، رفته در بیمارخانه خبر گیر. بعد از شنیدن سخنان مادرم برآمده رفته است، تا حال نه خطش بود و نه خبرش. چی قصد سفسطه میگویی؟ وقتی که ما اومد خدا مادر دور شوانده نظرم استراحتم با این گپا دور کنم شوانده جدید نظرم کردگی. шаванда назарам мо ба шумо имконият медиҳем ки бо тарафҳо бо ҷабрида шоҳидон саволу-ҷавоби худро кунем ва аммо барои ин барои вайрон кардани тартиботи мурофиаи судӣ ба шумо огоҳӣ дода мешавад. маротибаи дигар тартиботи мурофиаи судиро агар вайрон кунед, нисбати шумо чораҳои таъсиррасонӣ дар қонун муайян шуда андешида мешавад. фаҳмо بخشی می‌پرسم. шине дар вақти зиндагӣ якҷоятон судшаванда дар ягон ҷо кор мекард ё не ва ягон сарчашмаи даромад дошт? در وقتی که با هم زندگی میکردیم او تنها با مهاجرت مهنتی میرفت. در آنجا 6 ماه کار کرده باز به خانه برمیگشت. در این مدت 6 ماه در روسیه کار کردن مبلغ نقد به دست میآورد، تا اینکه مادرش مبلغ را برای خراجات خانه صرف میکرد، لیکن باز ذخیره هم میکرد. ҷабрида бердиева вақте ки шумо аз судшаванда ҷудо шудед, ягон маротиба барои муоширати судшаванда бо фарзандонаш монеагӣ карда будед ё не? سودشونده سری وقت الیمنت فرزندانم را سپاریدن گیرد، کی وقتی که میخواهد آمده با فرزندانش ملاقات کردن گیرد. من مانع نمیشوم. кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 80 уҳдадориҳои алиментдиҳии падару модар барои таъминоти фарзандони ноболиғ. банди 3 агар падару модар фарзандони худро таъмин накунанд, маблағ барои таъминоти онҳо яъне алимент аз падару модар тибқи тартиби муқаррарнамудаи судӣ ситонида мешавад. пристави суд шоҳид бердиева ҳалимаро барои пурсиш ба толори маҷлисгоҳи судӣ даъват намояд. шоҳид бердиева ҳалима суд шуморо барои додан нишондоди бар дурӯғ дидаву дониста саркашӣ кардан аз додан нишондод бо моддаи 351-352 Кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ мекунам. хоҳиш менамоям дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. айбдоркунии давлатӣ бо сабабе ки шоҳид аз тарафи айбдоркунӣ мебошад, хоҳиш мекунам пурсиши шоҳидро оғоз кунед. шоҳид бердӣ ва ҳалима шумо оиди зиндагонии духтаратон бо судшаванда назаров умедро ба суд нишондод диҳед. ман фарзандама бердиева дилафрӯза ба судшаванда назаров умед соли 2010 ба шавҳар додум. зиндагишон деру давом накард. дар давоми зиндагишон соҳиби 2 фарзанд шудам. сабаб дар чӣ буд намедонам ки духтари мара хуштомадаш ҳеҷ нағз дида натонист. аз дилафрӯзи ман хушуш намеомад. мудом байншон ҷангу хархашаҳо мешуд. ҳеҷ якдигарфаҳмӣ байни келону хуштомад набуд. хай ай зиндагии талхи духтарам ки бохабар будум, мудом сарзаниш мекардам. дилафрӯза духтарҷон тоқат кун, сабр кун, ҳамаш хуб мешава, фикри 2 фарзанд акун гуфта сарзаниш мекардам. баъд домодум ба муҳоҷироти меҳнатӣ рафт. дар набудани домодум модараш истифода бурда духтарма бо ҷангу ҷанҷол суханҳои қабеҳ айхона пеш кард. ҳатто фикри 2 кӯдаки майдара накард. духтарам маҷбур шуд хонаи мо омад. оилаи ман вазминай, ман шароит надорам. бадтар умед занг зад духтарамда, гуфт ба тариқи телефон ки 3 талоқат кардам.
ман ғайр ай Дилафруз бо 3 нафари дига фарзанд дорам ки дар мактаби миёна таҳсил мекунанд. Дилафруз ки шароити хонама медонист, маҷбур шуд ба суди шаҳри Сарбанд рафта муроҷиат кард барои ҷудо намудани алимӣ барои ду фарзандаш. суди шаҳри Сарбандам чораша дид бо қарори суд ҳалнома барои ду фарзанд ба маблағи 120 сомонӣ пул ҷудо карда шид, лекин худсарона ягон маротиба умед пула пардохт накарда. айдборкани давлатӣ савол дошта бошед марҳамат. шоҳид бердӣ ва ҳалима, шоҳид ором шавед. шоҳид бердӣ ва ҳалима, ҳамин даромади оилавиятон чӣ қадар аст ва барои зиндагонӣ якмоҳаатон басанда аст ё ин ки боз ягон захира мекунед шумо? дар оилаи мо фақат як шавҳарам кор мекунад ки ва маоши ночиз мегирад. камтар замини назди ҳавлигӣ дорем ки обчакорӣ мекунем ва аями ҳисоб зиндагимона ба зур мебарем. бо болои ида духтари хонавайронам ду фарзандаш қати дар гардани моай инора хӯрондану пӯшондан дар кор. кошки падари баномус бошад як маратиба фарзандош бохабар шавад ки чӣ мехӯрану чӣ мепӯшанд. шаванда назаров духтар тахил хӯронда пӯшондан мефаҳмидӣ. ман шумо дар ягон тӣ наметам ба ҳамед нашед. захми табар мераваду захми сухан не, захми сухан не. назаров шумо маротибаи димаи ки тартиботи мурофиаи судиро вайрон кардед. барои шумо дуюм огоҳӣ таъин карда мешавад. дар ҳолати агар як маротиба ки тартиботи мурофиаи суди аз ҷои шумо вайрон карда мешавад, аз толори маҷлиси суди хориҷ карда парванда бе иштироки шумо баррасӣ карда мешавад. фаҳмо? ҳимоятгар хоҳиш мекунем зер ҳимояи худ тартиби мурофиаи судиро фаҳмонед. марҳамат чинӣ. айдборкани давлатӣ марҳамат идома диҳед. сабаби вайрон шудани муносибати оилавии духтаратон дар чист? ман ба саволи айбдоркунандаи давлатӣ эътироз дорам, чунки саволи пешбардандаи айбдоркунанда ва моҳияти айбдоркунӣ ягон алоқамандӣ надорад, зеро ақди никоҳи тарафҳо бо ҳалномаи суд бекор карда шудааст ва ин ба ҳама маълум аст, дигар ҳоҷати муайян кардани ҳолатҳо нест. саволи айбдоркунандаи давлатӣ бинобар сабаби ба моҳияти айбдоркунӣ дахл надоштан бардошта мешавад. шоҳид бердиев алима хоҳиш мекунам дар толори маҷлисҳои судӣ гузашта шинед. суд тафтишоти судиро анҷомёфта эълон мекунад, шурӯъ карда мешавад ба музокираи судӣ. суд барои муайян кардани пайдарҳамии баромадҳо дар музокираи судӣ таклифи иштирокчиёни мурофиаи судиро мепурсад. айбдоркунандаи давлатӣ хоҳиш менамоям таклифи худро пешниҳод намоед. ман таклиф менамоям ки баромадҳо дар музокираи судӣ аввал аз айбдоркунандаи давлатӣ, ҷабрдида ва ҳимоятгар оғоз карда шавад. ҷабрдида шумо таклиф доред ё не? ман дигар таклиф надорам. ҳимоятгар саидзода бахтор шумо таклиф худро пешниҳод кунед. таклифи айбдоркунандаи давлатиро дастгирӣ мекунам. марҳамат чинед. судшаванда ба ақидаи ҳимоятгарам розиам. хуб, суд таклифи иштирокчиёни мурофиаи судиро шунида таъин кард пайдарҳамии баромадҳо дар музокираи судӣ аз баромади айбдоркунандаи давлатӣ, ҷабрдида ва ҳимоятгари судшаванда оғоз карда мешавад. айбдоркунандаи давлатӣ марҳамат, сухан барои баромад кардан ба шумо дода мешавад. муҳтарам суд ва иштирокчиёни мурофиаи судӣ, имрӯз мо баррасии парвандаи ҷиноятӣ нисбати Назаров Умед Ҳайдарович бо моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikistonро ба анҷом расондем. Судшаванда имконияти пурра супоридани алиментро дошт, аммо бадхастона бе сабабҳои узурнок аз супоридани алимент саркашӣ намудааст. муҳтарам суд, судшаванда ҳарчанд бо гуноҳи худаш иқрор набошад ҳам гуноҳи ӯ дар содир намудани ҷиноят дар моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikiston ба пуррагӣ тасдиқ худро ёфтааст. вобаста ба таъини ҷазо нисбати судшаванда Назаров Умед бо дар назар дошти ҳолатҳои сабуkkунанда ва вазнинкунандаи ҷиноят дар асоси моддаҳои 61 ва 62 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikiston ва бо дастрасии моддаи 328 Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikiston аз суд мепурсам. Назаров Умед Ҳайдарович бо моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikiston гунаҳкор дониста шуда, бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 2 сол бо адо намудани ҷазо дар колониyaҳои ислоҳии низомаш умумӣ таъин карда шавад. ҷабрида Бердиева Дилафруз, суд баромади шуморо гӯш мекунад. марҳамат. судшаванда муддати 1 сол мешавад ки алименти фарзандонамро пардохт накардааст. бигзор алименти фарзандонашро пардохт кунаду дар назди қонун ҷавоб диҳад. ҳимоятгар Саидзода Бахтиёр, марҳамат, суд баромади шуморо гӯш мекунад.
муҳтарам суд ва иштирокчиёни мурофиаи судӣ, зерҳимояи ман Назаров Умед Ҳайдаровичро мақомоти тафтишоти пешакӣ бо моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои он айбдор донистааст, ки гӯё ӯ аз таъмин ва тарбияи фарзандони худ барқасдона саркашӣ намуда маблағи алименти бо қарори суд муқаррар кардашударо пардохт накардааст. ман ҳамчун ҳимоятгар ба ақидаи тафтишоти пешакӣ розӣ шуда наметавонам. ман диққати судро ба он ҷалб карданиям, ки дар ҳаракатҳои зерҳимояи ман қасд вуҷуд надорад, ҳарчанд ки ӯ маблағи алиментро ба муддати 1 сол пардохт накардааст. нақшпордани алимент бо сабабҳои объективӣ ба вуҷуд омадааст, ки зерҳимояи ман онҳоро мадди назар карда наметавонист. зеро баъди аз Федератсияи Русия баргаштани зерҳимояи ман, баъди аз Федератсия ӯро берун кардан, маҷбуран берун кардан, ӯ аз сарчашмаи ягонаи даромади худ маҳрум шуд, яъне муҳоҷирати меҳнатӣ. аъзои оилаи зерҳимояи ман аз 8 нафар иборат буда падару модари пир дорад, инчунин як бародари бемор дорад, ки фурра таъмин ва нигоҳубини падару модар ва аъзои оила дар муддаи зерҳимояи ман мебошад. дар воқеъ зерҳимояи ман каме маблағ дошт ва аз ин маблағро ба лони алимент наспорид, лекин падару модару бародари маъюбро кӣ таъмин мекард? инро низ бояд мадди назар накард, инро бояд ба ин бояд баҳо дода шавад. бинобар ҳолатҳои ҷойдошта муҳтарам суд, ман мепурсам, ки зерҳимояи ман бо моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон сафед карда шавад ва нисбати ӯ ҳукми сафедкунанда бароварда шавад. музокираи судӣ ба охир расида, гӯш карда мешавад сухани охирони судшаванда. Судшаванда Назаров Умед, ба шумо сухани охирон дода мешавад. марҳамат. ман пурра ақидаи пешниҳодкардаи ҳимоятгарамро дастгирӣ мекунам ва ба он зам карданем, ки ай тарафи ман ҳамин аз споридани алимент қасдан набуд, барое ки шароити моддӣ надоштам, зурм намераст, баъд ҷои кори аниқ надоштам. ай ҳамин сабаб мара гунаҳгор кардесиам ба муддаи 177 аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба муддаи 177 сафед карда шавам. вақте ки ҳамин имконият шид, дар аввалин фурсат ман ҳатман аввал ҳамин алиментро месупорам ва чӣ қадр ки ҳимоятгари ман гуфт, қасд надоштам. ҳамин сабаб эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки сафед карда шавам. суд барои қабул намудани қарори қонунӣ ба хонаи алоҳида меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 177 бадқасдона саркашӣ намудани падару модар аз таъминоти фарзандон. бадқасдона яъне бидуни сабабҳои узурнок бештар аз 3 моҳ саркашӣ намудани падару модар аз иҷрои қарори суд оид ба пардохти маблағ барои таъминоти фарзандони ноболиғ, ҳамчунин фарзандони ғайри қобили меҳнат, ки синашон ба 18 солагӣ расидааст, бо корҳои ҳатмӣ ба муҳлати аз 120 то 180 соат ё бо корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат ҷазо дода мешавад. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳукми суд эълон карда мешавад. ҳукм аз номи ҷумҳурии Тоҷикистон 10 декабри соли 2016 шаҳри Сарбанд бо дастрасии моддаҳои 332, 339, 341, 344, 347, 348 Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Назаров Умед Ҳайдарович бо моддаи 177 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда, ба ӯ бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низомаш умумӣ таъин карда шавад. чораи пешгирӣ нисбати маҳкумшуда Назаров Умед Ҳайдарович дар намуди набаромадан аз маҳалли истиқомат тағйир дода шуда, ӯ фавран аз толори маҷлисгоҳи судӣ ба ҳабс гирифта шавад. муҳлати адои ҷазои маҳкумшуда Назаров Умед Ҳайдарович аз 10 декабри соли 2016 ба ҳисоб гирифта шавад. аз ҳисоби маҳкумшуда Назаров Умед Ҳайдарович ба фоидаи ҷабридани Бердиева Дилафрӯз зарари аз ҷиноят расонида шуда ба маблағи 10880 сомонӣ рӯёнида шавад.
аз болои ҳукм дар муддати 10 рӯз тавассути ҳамин суд ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои ҷинояти сидди вилояти Хатлон шикоят ва ё эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. Раискунанда раиси суди шаҳри Сарбанд Тағозода Абдухавод. Судшаванда Назаров Умед, моҳияти ҳукми айбдоркунӣ ба шумо фаҳмост? шумо худ доред ки дар давоми 10 рӯз аз рӯзи гирифтани нусхаи ҳукми айбдоркунӣ шикояти кассатсионии худро пешниҳод намоед ва инчунин худ доред ки дар давоми 5 рӯз бо протоколи маҷлиси судӣ шинос шуда нисбат ба он иродҳои худро пешниҳод кунед. фаҳмо? Маҷлиси судӣ пушти эълон карда мешавад.